ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ту, подписчикои муҳтарам. имрӯз 20 июли соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон баҳри шумо пешкаш мешавад. Навора дӯстон сабр карда хушрӯ бо диққат гӯш кунен. Адресҳоро мо шумода мефаҳмонем, видеоро тамошо кунен. Хонаҳое ки маъқултон мешавад, баъдан аз уми канали мо метонен связ броем бачаҳо. Медонен намера? барои реклама WhatsApp рақамҳоро мегузорам. шояд ягон хона, мошин, замин, квартира, ягон техника, аппарат, ягон компаниҳо боша, агар метонен дар WhatsApp муроҷиат кунен. мо реклама карда фурӯшта мегузорем. дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram, якчанд шабакаҳои интернетӣ рекламагузорӣ мекунем, ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда кортона ба охир расонем бачаҳо. Медонен? Лайкотона монен, дар канал подписатсия кунен, видеоро то охир тамошо кунед бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауд ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Тоҷикистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Тоҷикистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Тоҷикистон мебарад. Бародари азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. Марамат, срочно боротона занг дада роҳӣ кунед. Бародари азиз, дӯстони азиз, нигоҳ кунед. Квартираи фурӯшӣ қабул кардем дар шаҳри Ваҳдат, пушти ҳайкали модар, соколни этажай, 165 000 сум нархай, духонага масоати 55 квадрат. гӯш кастен? шаҳри Ваҳдат, пушти ҳайкали модар, соколни этаж, 165 000 сум, духонага 55 квадрат метр. хонаҳо бо кирпичи пухта, перегородка кардагианд. баландии хонаҳо 3 метр. обсвет дора, бо канализатсияи шаҳрӣ пайваст мебошад. техпаспорт дора. маълумоти бештар тариқи рақамҳои WhatsApp ахираш 7601 аз номи канали мо дӯстон ҳозир занг бизанен. 165 000 сомонияй и хеле нархҳо редка меғалта. Медонен? успет кине бигирен. пушти ҳайкали мо дар шаҳри Ваҳдат центр. лайкҳоро монен дӯстон, далчи видеоро тамошо кунен. нигоҳ кунен бачаҳо. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги масоати 2 сотих замин, дорои 4 ҳуҷра дар 7 километр Ҳазрати Мавлоно, шаҳри Душанбе. 370 танол нархш 370 000 сомонӣ. 2 сотих замин, 2 этажа, 4 дархона, шкатур кардагӣ, монтаж кардагӣ тайёрай. ҳавли семент кардагӣ тайёр. ҳуҷҷато 100%ҳай 370 000 сомонӣ. аз номи сомонаи мо дӯстон ҳозир связ заброен, маъқул боша бигиренш. видео чӣ хеле бачаҳо? хонаҳо арзонанд, хонаҳо қиматай. наворо маъқул шид ё ки нашид? ба кадом хотир навороро тамошо мекунед? хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, чӣ дар кортонай? фикротона дар комментария баён кунед бачаҳо. дӯстон нигоҳ кунед ака. анаи хонаро равон кардан. хонаи назди ҳавлигӣ дар рӯ ба рӯи бозори Кушониён, маҳаллаи Шодоби 1 будааст. ҳолати коробка, 2 дархона, 4 сотих замин, нарх 450 000 сомонӣ. боз муомилаи соз дора, обсветам дора. наздикӣ ба мактаб, ба масҷид, ба беморхона, ба аптека. номерои дастӣ, номерои WhatsApp аз номи сомонаи мо занг занен. соҳибмулк Акаи Муҳаммад метонен муроҷиат бикунед бачаҳо азиз. ҳаракат мекунем хонаҳоро навори фасон карда роҳитон мақсад рекламагузорӣ кунед. шумо ҳам хонаҳотона видеои хушрӯ бигирен, баъд мода дар WhatsApp мон муроҷиат бикунед бачаҳо. мо реклама карда фурӯшта мегузорем. оиди хона дар рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp аз номи канали мо дӯстон метонен занг бизанен, боз маълумоти бештарша бигирен.
дӯстон тамошо кунед. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пеши бозори Ҳоҷи Шариф, ҷамоати Бӯстонқалъа. 2 дар хона, 3 дар хона, 59 квадрата, хона 2 этажа дар якум этаж қарор дорад дӯстон. 320,000 сум нархи квартираи ирӯзаи мо. Бо диққат гӯш кунед. 320,000, сехонага масоҳати 59 квадрат. Ремонтоша дидесен кадом ҳолат қарор дорад. 2 этажа, хона дар якум этаж, шаҳри Бохтар, бозори Ҳоҷи Шариф, ҷамоати Бӯстонқалъа. 2 рақам, як то дастӣ, як то ватсап мегзорам аз номи канали мо дӯстон занг занед. 320,000 сум хеле нархо редка меғалта бачо. Аммо иншоалло худ мо наворуш мекунем. Обсвет дорам. Кирпичи пухта, сохтагӣ, 3 хона бо балкон, мактаб, масҷид, беморхона, аптека наздикай, ҳуҷҷато 100% без камбудияй. Занг бизаву бихара зиндагида сар кӣ. Бо 320,000 зиндагӣ чоткара сар мекунем бача азиз. Маромад маълумоти пурраша бигирен, лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен. Чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ бошад дар аввали навор ватсап мондагӣ метавонен муроҷиат кунед, мо шумора қабул мекунем. Коттеҷа бинен, коттеҷи се этажае бача. Хеле нархоам фикр мекунем ки камай. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Дарёбод, наздикӣ ба Мошинбозор, Душанбе. 3 этажа, нарх 750,000 сомон. 6 дар хона дора, 2 сотиқ замин дора, ремонтош дараҷаи олӣ. Дидесена? 6 хонага 2 сотиқа 750,000 сум. 2 рақам, як то ватсап, як то дастӣ мегзорем, метавонен муроҷиат бикунед худтон. Мактаб, масҷид, магазин, беморхона наздикай. Нигоҳ кунед ака. Примерно ҳамаш 100 метр аз хона дурая. аз роҳи калон тақрибан 1.5 километр роҳ масофа дорад. алиш намешава, кредит намешава, арзон мешава. 750,000 3 этажа дӯстон азиз. худам наворуш кесам, мақсад ба гарантияш занг занен биген ки мо аз номи канали Савдо ТВ дӯстон занг задестем. инҷа 3 этажае. ака мансарда не ки хона кардагӣ фасонакай. метонен зиндагӣ кунен дар 3 этажам. анаи хонаам дӯстон худам навор кардам, нигоҳ кунед ака. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе, назди Мошинбозор. ами Мошинбозор дар пеши хона ҳай. пишти хона Мошинбозор. 2 сотиқ замин, 4 дар хона, 350,000 сум нарх, об дар ҳавлӣ бо дараҷаи олӣ. яъне ки чӣ меган бениҳоят напори зур дора. 350,000. 2 рақам, як то дастӣ, як то ватсап аз номи канали мо занг мезанен. наздикии мактаб, масҷид, беморхона, Мошинбозор. алиш намешава, илтимос беҳуда занг назанен, кредит намешава. кухни, баня, ҳоҷатхона, об, свет доимӣ, дараҷаи зур хулас. ремонто падабой тайёр. 350 та хеле нархоам фикр мекунем камтаракай. занг занен аз номи канали мо, иншоалло бо арзонтон мекунам бача азиз. лайкотона гузорен, ҳаракат мекунем наворора бо дараҷаи олӣ тайёр кунем, пешкаштон бикунем. ҳаррӯза навор 3 соат, ҳатто 4 соат, 5 соат вақт сарф меша барои як видеои 14-15 минута. не ки як лайке ки 1 сония вақт намегира, ҳамира дареқ медонен. бовар кунен, зиқ мешем. лайкотона ҳаракат мемонем бачаҳо. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Баҳор. хонаҳоро бисёр савдо мекунем, бисёртар рӯй мекунам. медонед бачаҳо,
барое ки ҳамин хона ки савдо шава ҳамсояш чӣ мега чӣ хеле савдо кардӣ через канали Савдо ТВ занг мезана роҳӣ мекунам бачо нигоҳ кунакам. Шаҳри Ваҳдат ҷамоати Баҳор деҳаи Гулистон 95000 сомон бача пашти бепулш кадан 95000 3.5 сотих як дар хона алиш ба сексия 95000 документ сертификат қарор иҷозати сохтмон геймплан дора обсве дора қарз намешава масҷид пеши хонада мактаб 10 хона пас дур яъне духтурхона 5 хона дур раҳо асфалт ҳама ободай ҳолати беҳтарин дар қарор дорад. метавонен занг бизанен аз номи сомонаи Савдо ТВ салом расонен ҳамин 95000 бо арзонаш мекунад ай сабабе ки бояд мега проблемаро ҳал кунем. хонаҳоро аз Санкт Петербург қабул кунем бачаҳо азиз. Санкт Петербург Ленинградская област Сосновый Бор 10 сотих назди ҳавлигӣ дохилои хона 128 метри квадратӣ нарх 6 миллиону 500 000 рубл. WhatsApp шонда занг бизанем бачаҳо ба дили пир одамое ки аз Питер хоҳиш кардем ки мо навор кунем хонаҳоро ҳамеша равон кардан бо нархи дастрасак занг бизаво маслиҳат киво бигириш. алиши вариант нагуфтанд худотон пешниҳод кунед шояд ки алиши вариантон боша бачаҳо азиз. дар ин хона прописка када мешава медонен прописка метавонен бикунен зиндагӣ мекунен боз прописка ҳам мекунен. марамат пурсон шен лайкотон намонен дар канал обуна шен подписатсияро фуромӯш накунен хонаҳотона видео када роҳӣ кунен мо реклама мекунем дар ютубу тиктоки инстаграм бачаҳо азиз. дӯстони азиз квартираи фурӯширо қабул мекунем 430 000 сум дуҳуҷрага квартира дар 13 этаж масоҳати 79 квадрата ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе 79 таи 80 квадрат 430 000 ҳолати коробка. хона дар Исмоили Сомонӣ назди бозори Меҳргон қарор дорад. одамо зиндагӣ доранд. бинои 13 ошиёна хона дар ошиёнаи 13 қарор дорад. ҳуҷҷат шартномавӣ маълумоти пирра тариқи рақамҳои ахираш 5 та 7 метавонен занг бизанен 430 000 80 квадрат медонен мегирен амира 4 хонагаш ҳам кунем фикр мекунем мешава не ки 3 хонаи калони хушрӯ мешава яъни хай занг занен пирсон шем бача. дӯстони азиз боз квартираи фурӯшӣ сеҳуҷрага квартира дар 15 этаж масоҳати 68 квадрата ноҳияи Сино шаҳри Душанбе 439 000 сомонӣ квадратҳои калон мондесем неки нархошам дастрасай ҳастай 25 квадрат 350 000 хеле нархҳо фикр мекунем ки намеарза ҳамун 68 70 80 квадрат коробка ҳам бошад 400 420 430 000 меарзад чунки замони ҳозирада нарх наво бениҳоят қимат бачаҳо азиз. хонаи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ доми тайёр дар 15 этаж доми 18 этажа мардум ремонт дора метавонӣ ремонта сар кунӣ зиндагиро сар кунӣ перегородкаҳо тайёранд. хона дар пушти чойхонаи роҳат 92 микрорайон ҷои беҳтарин занг бизаво бихариш бачаҳоша лайкамону подписатсия ки инами домда хонамон қарор дора бачаҳо азиз. квартираи фурӯшии ахирони мо дар ҳамин дом бачаҳоз нигоҳ кунед дуҳуҷрага квартира 3 этаж 44 квадрата 44 метри квадратӣ духонага ремонтошам бад нестай ремонт кардагӣ таппа тайёракай ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе 390 000 сомонӣ поёни корвон роҳи нав занг бизанен маслиҳат кунем бигирен чизе ки ма дароӣ мекунам ма ҳаракат мекунам ҳамаша як хел навор кунам ин хонара хушрӯ иша бад иша некрасиво реклама намекунем ҳамаша хулас як хел навор мекунем пешкаши харидоро мекунем баъдан наворои моро ҳама мардум хонахар тамошо мекунам бачаҳо азиз хеле ки техника хар боша мошин хар боша мардум пони хонахаро ҳай ба ҳамин хотир хонаҳотона видео када роҳӣ кунен ҳамин 100 просмотр ки бигира 100 нафар хонахар ай 15000 просмотр гирифт 15000 хонахар тамошо мекунад лайкотон намонен подписатсия кунен бачаҳо зинда бошен.